чанде пеш омӯзгорону хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайёми ноҳияи Синӯи шаҳри Душанбе дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштироки фаъолона намуда, танҳо тавассути илму дониш ба гирифтани ҷойҳои назаррас ноил гардиданд. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи соҳибистеъдодро ин лаҳзаҳо аз телевизиони илм ва табиат пешниҳоди шумо мегардонем. тамошобинони гиромӣ, ёдрас менамоем ки имрӯз суҳбате дорем бо ғолибони озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ки дар рафти барнома бо иштирокчиён шинос хоҳед шуд. қаблан ҳузури шуморо ба студияи телевизиони илм ва табиат хайрамақдам мегӯем. мехостем бифаҳмем ки шогирдони муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар кадом озмуни олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, яъне ба гирифтани ҷоизаҳои баланд сазовор гаштанд? Марама аз ҷашни бошукӯҳи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. соли чоруми фаъолияти муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синӯи шаҳри Душанбе маҳсуб меёбад, ки бевосита дар ин 4 соли фаъолияти худ ба як қатор дастовардҳои беназири сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз ҷониби хонандагон ноил гардидааст. қайд кардан ба маврид аст, ки соли таҳсили 2025-26 хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синӯи шаҳри Душанбе дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ, махсусан байналмилалӣ фаъолона ширкат намуданд. аз ҷумла моҳи декабри соли 2025 20 нафар хонандагони болоёқати муассисаи таълимӣ раҳсипор гардиданд ҷиҳати иштирок дар даври финалии, яъне дар даври охирони олимпиадаи байналмилалии IMC 2025 аз фанни математика, ки бевосита дар шоҳигарии Камбоҷа дар пойтахти он шаҳри Пномпен баргузор гардид, ки муассисаи таълимиро 20 нафар хонандагони болоёқат аз синфҳои 2 то 11 фаъолона муаррифӣ намуданд ва хушбахтона натиҷаи озмун нишон дод, ки аз 20 нафар хонандагон 17 нафари онҳо сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардиданд. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар муассисаи таълимӣ таваҷҷӯҳ нисбат ба фанҳои табиӣ математикӣ, яъне фанҳои дақиқ ва риёзӣ хеле зиёд равона карда шудааст ва бевосита боиси қайд аст, ки моҳи марти соли 2026, яъне дар ҳамин соли таҳсили 2025-26 4 нафар хонандагони дигари ҳамин муассисаи таълимӣ барои иштирок дар олимпиадаи байналмилалии Брайнекс 2026 ба шоҳигарии Малайзия раҳсипор гардиданд, ки 3 нафари онҳо сазовори ҷойҳои намоён, яъне ҷойҳои сеюм гардиданд. дар соҳаи маорифи шаҳри Душанбе озмуни олимпиадаҳои сатҳи шаҳри ҷумҳуриявӣ доир ва баргузор карда мешавад. вобаста ба ғолибияти хонандагон дар озмунҳои даври шаҳрӣ ҳам ҷумҳуриявӣ то имрӯз чӣ натиҷаҳо хонандагон ба даст оварданд? соли таҳсили 2025-26 ки барои хонандагони муассисаи таълимӣ ва инчунин аҳли коллективи муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синӯи шаҳри Душанбе як соли пур аз бобарор ва музаффарият маҳсуб меёбад, чунки дар ин соли таҳсил хонандагони муассисаи таълимӣ тавонистанд, ки дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат намуда сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гарданд. албатта тасдиқи гуфтаҳои мо дар он аст, ки соли ҷорӣ, яъне соли таҳсили 2025-26 32 нафар хонандагони муассисаи таълимӣ тавонистанд танҳо дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ аз фанҳои махсусан табиӣ риёзӣ, дақиқ табиатшиносӣ ва риёзӣ фаъолона ширкат намуда сазовори ҷойҳои якум гардиданд, ки ин нишондод нисбат ба соли таҳсили 2024-25 12 нафар, яъне бештар мебошад, ки барои муассисаи таълимие ки 4 соли фаъолияти корӣ дорад хеле як натиҷаи назаррас маҳсуб меёбад. ва албатта ин дастовардҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ маҳсуб меёбанд. хонандагони
муассисаи таълими тавре ба ҳамагон маълум аст бо ибтикор ва ташаббусҳои беназири раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе ба ғайр аз он олимпиадаҳое ки сатҳи ҷумҳуриявӣ доир мегарданд, озмунҳои сатҳи шаҳрӣ таъсис дода шудаанд ки хонандагон бо диплом, мукофотпулиҳо сарфароз гардонида мешаванд. Хонандагони муассисаи таълимии мо низ дар ин олимпиадаҳои сатҳи шаҳрӣ ба монанди забондони ҷаҳондонӣ ва инчунин тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм фаъолона ширкат намуданд ки даври шаҳрии он дар арафаи анҷомёбӣ ҳаст ва хонандагони мо дар ин озмуни сатҳи шаҳрӣ фаъолан ширкат намуда истодаанд. ғолибони озмуни олимпиадо мехостем пурсон шавем ки онҳо бештар аз кадом фанҳо то имрӯз чӣ дастовардро соҳиб гаштанд? Ман дар соли 2026 дар моҳи март ба шоигарии Малайзия Куала-Лумпур яъне сафарбар шудаем ва дар он ҷо яке аз олимпиадаҳои байналмилалӣ бо номи Брейникс баргузор гардид ва ман дар он ҷо аз фани таърих иштирок намудам. Дар ҳамон шоигарии Малайзия дар яке аз озмунҳои байналмилалӣ бо номи Брейникс сазовори ҷои сеюм гардидам ва ман сипосгузории худро ба муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва сипосгузории худро мерасонам ки моро ҳидоят ба ин роҳҳои илм ва маърифат менамоянд ки мо дар дигар давлатҳо ҳатто аз Тоҷикистон берун яъне бо дигар олимпиадаҳои байналмилалӣ сазовори ҷойҳо мегардем. дар соли таҳсили 2024-25 дар олимпиадаи байналмилалии Брейникс иштирок варзида сазовори ҷойи сеюм аз фани математика гардидам ва инчунин ман дар ин соли таҳсил дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фани химия иштирок варзидам ки дар он ҷо сазовори ҷойи сеюм гардидам ва ҳоло бошад омодагии худро барои олимпиадаи илмфуруғи маърифат яъне даври дуюм, даври ноҳиявии олимпиадаи илмфуруғи маърифат дида истодам. дар соли таҳсили 2025-2026 сазовори ҷойи сеюм дар озмуни ҷумҳуриявӣ аз фани биология гаштам ва кӯшиш мекунам ки солҳои оянда низ сазовори ҷойҳои сазовор гаштам. Соли гузашта ман кӯшиш кардам ки то даври ҷумҳурӣ равам, вале ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат наёфтам ва роҳ афтода нашуда соли имсол яъне ба озмун бо рӯи баланд таболида омода шудам. дар соли таҳсили 2025-26 дар олимпиадаи фаннӣ аз фани география дар даври ноҳиявӣ иштирок варзидам ва сазовори ҷойи сеюм гаштам ва боз тайёрӣ ба даври шаҳрӣ дидам. Дар даври шаҳрӣ низ сазовори ҷой шудам ва ба даври ҷумҳуриявӣ роҳат ёфтам ва мо ҳамроҳи устодонамон дар даври ҷумҳуриявӣ тайёрӣ дидем ба даври ҷумҳуриявӣ ва рафта дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи сеюм гаштам. Боз кӯшиш мекунам ки дар озмуни илм фуруғи маърифат аз фани география ба даври ноҳиявӣ ба даври дуюм иштирок кунам. имрӯз хонандагоне ки ба гирифтани ҷойҳои ифтихорӣ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи баланд ноил мегарданд, дар рафти таҳсили онҳо чӣ гуна имтиёз муайян шудааст? роҳбарияти муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хаём дар ноҳияи синӯи шаҳри Душанбе вобаста ба хонандагони болоёқате ки муассисаи таълимиро дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ муаррифӣ менамоянд, дар оинномаи муассисаи таълимӣ ки бевосита фаъолияти ҳар як муассисаи таълимиро ба танзим медарорад, дар яке аз бандҳои он дарҷ гардидааст ки хонандагоне ки дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм мегарданд, бевосита аз пардохти ҳаққи таҳсил онҳо ба пуррагӣ барои як соли таҳсил озод мешаванд дар асоси бевоситаи фармоиши роҳбарияти муассиса ва инчунин аз ҷониби кумитаи тадорукоте ки бевосита олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ доир мегарданд бо диплом, медал ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мегарданд. имрӯз дар муассисаи шумо кадом маҳфилҳои зеҳнӣ амал мекунад ки хонандагонро ба ин ё он озмун яъне ки омода мекунед? барои омода намудани хонандагон ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ пеш аз ҳама саҳми омӯзгороне ки онҳоро ба ин сатҳи олимпиадаҳо омода менамоянд хеле назаррас маҳсуб меёбад. Вобаста ба ин роҳбарияти муассисаи таълимӣ дар воҳидҳои кории худ бевосита
гурӯҳҳои олимпӣ маҳфилҳоро таъсис додааст, ки бевосита хонандагони болаёқате ки самти худро муайян намуданд, барои мисол фанҳои табиӣ, риёзӣ ё ин ки фанҳои ҷамъиятӣ, гуманитарӣ, онҳо бевосита баъд аз дарсҳои асосӣ, баъд аз яъне нисфи рӯзӣ дар қисмати дуюми фаъолияти муассисаи таълимӣ, баъд аз нисфи рӯзӣ онҳо бевосита ба омӯзиши фанҳои дақиқ ва риёзӣ, ҳар самте ки хонанда, хоҳ агар фанни математика бошад, биология бошад, химия бошад, таърих бошад, онҳо омодагии худро ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебинанд, ки саҳми махсусан омӯзгороне ки онҳоро хонандагонро ба ин сатҳ омода менамоянд, хеле назаррас маҳсуб меёбад. Бевосита маъмурияти муассисаи таълимӣ вобаста ба оне ки онҳо музди меҳнат мегиранд аз дарси гузаштаи худ омодагӣ, бевосита бо хонандагоне ки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм мегарданд, дар баробари хонандагон омӯзгорони онҳо низ бо мукофотпулиҳо ҳавасманд гардонида мешаванд. ки яке аз самтҳои фаъолияти муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ин самти фанҳои табииву риёзӣ мебошад. феълан мегуфтед ки барномаи татбиқи фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ то имрӯз чӣ гуна амалӣ гаштааст? бевосита ба ҳамагон маълум аст, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз ироаи паёмҳои худ солҳои 2020 ва 2040-ро 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ эълон намуданд. акнун ҳадаф аз он иборат аст, ки мо аз сатҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, ҳатто аз муассисаи таҳсилоти томактабӣ тавонем ки кадрҳои болаёқатро вобаста ба фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ омода намоем. акнун барномаи 20-солаи омӯзиш ва рушди истеъдодҳо барои фанҳои табиӣ, риёзӣ дар муассисаи таълимӣ зери таваҷҷӯҳи бевоситаи маъмурияти муассисаи таълимӣ қарор дорад, ки ҳамаи хонандагоне ки аксарияти хонандагоне ки дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм мегарданд, ин аз фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ мебошанд, ки ба ин мисол шуда метавонад фанни математика, ки бевосита моҳи декабри соли 2025 20 нафар хонандагонро мо раҳсипор намудем ба шоҳигарии Камбоҷа. ҳамаи онҳо иштирокчӣ аз фанни математика буданд, ки тавонистанд 17 нафари онҳо сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гарданд. акнун аз ғолибони озмунҳо ман мехостам пурсон шавам, ки онҳо аз фанҳои дақиқ то имрӯз чӣ гуна натиҷаҳои арзандаро соҳиб гаштанд? ман дар соли таҳсили 2025-26 аз фанни химия дар даври ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннӣ сазовори ҷойи сеюм гардидам ва ин боиси хушнудии ман мебошад. ва инчунин ман дар соли таҳсили 2024-25 сазовори ҷойи сеюм аз фанни химия гашта будам ва ман таваҷҷӯҳи худро бештар ба фанҳои дақиқ, риёзӣ зиёдтар намудам, то ки ин илмҳоро хуб аз худ намоям. ман дар соли таҳсили 2023-24 то даври ҷумҳуриявӣ озмуни илмфурӯъ маърифат рафтам ва мутаассифона дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷой нашудам ва ман роҳафтода нестам. боз имсол тайёрии хуб мебинам, ки ба даври ноҳиявии озмуни илмфурӯъ маърифат рафта иштирок кунам. ман мехоҳам солҳои оянда сазовори боз ҳам ҷойҳои болоиқатар, яъне дуюм ва якум гардам. ман миннатдории худро ба омӯзгорони худ, яъне Аъзамзода Нилфар ва Алиев Ҳусейн мерасонам, ки онҳо ба ман кӯмак расониданд, ки дар озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардам. вобаста ба шароити имкониятҳои муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе мехостем маълумот дода бошед, ки имрӯз дар раванди таҳсил чӣ гуна имкониятҳои муносибро баҳри хонандагон фароҳам овардааст? муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайём дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе бо тамоми таҷҳизотҳои замони муосир, махсусан кабинетҳои фаннӣ аз ҷумла фанҳои
математика, биология, химия, физика ва технологияи иттилоотӣ, география муҷаҳҳаз гаронда шуданд, ки омӯзгорон дар вақти дарсҳои худ аз ин имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода менамоянд. имрӯз барои омӯзгор ва хонандаи муосир тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. Фақат бояд бо як масъулияти баланд илм омӯзем, ки тавонад дар муассисаи таълимӣ ва ноҳияи Синоро дар сатҳи шаҳр, ҷумҳурӣ ва байналмилалӣ муаррифӣ намоянд. бигӯед, ки барои як нафарро омода кардан ба олимпиадаҳои чӣ сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ чӣ қадар вақт лозим аст? муассисаи таълимӣ бевосита дар воҳидҳои кории худ як воҳиди кории махсус муовини директор оид ба илм ва инноватсия вогузор шудааст ин вазифа, ки бевосита самти фаъолияташ кор бо хонандагони болоёқат мебошад. мо хонандагонро барои иштирок дар олимпиадаҳои фаннӣ аз синфи дуюм интихоб менамоем. таҷрибаҳои солҳои гузашта махсусан дар ҳамин муассисаи таълимӣ нишон медиҳад, ки мо хонандагонро ҳатто то аз синфи ду ба олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ раҳсипор намудем, ки онҳо тавонистанд, ки дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ сазовори ҷойҳои якум ва дуюм гарданд. Ҳатто барои омода намудани хонандагон ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ барои омӯзгорон камаш 2 сол лозим мешавад, ки хонанда тавонад, ки дар сатҳи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардад. Барои дарёфт намудани истеъдоди хонанда албатта нақши омӯзгори фаннӣ хеле бузург аст. омӯзгори фаннӣ бояд тавонад, ки меҳр ва муҳаббати фанни худро, ки мисол агар фанни биология бошад, дар дили хонанда ҷой намояд, ки хонанда бо як иродаи мустаҳкам бояд ба пеш равад, дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат намояд, ки имсол агар сазовори ҷойи ифтихорӣ нагардид, роҳафтода нашавад ва соли оянда тавонад, ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм гардад. ташаккури зиёд. Воқеан устод агар набошад, ақле басар набошад. Дар боғи зиндагонӣ гарди самар набошад. Бераҳнамою роҳбар дар ин ҷаҳони бесар, пои равон набошад, нуре басар набошад. барои иштирокатон дар барномаи ҷаҳонӣ сипос. Умедвор ҳастем, ки дар оянда боз омӯзгорон талоши бештар менамоянд, то ки хонандагон ба узмунҳои сатҳи бонуфуз роҳ ёбанд. тамошобинони гиромӣ, инҷо барномаи навбатии соҳиби истеъдод ба анҷом мерасад. хотиррасон мекунем, ки суҳбати мо буд доир ба дастовардҳои навбатии омӯзгорону хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсеи Умари Хайюми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. то нашрҳои дигар саломату комёб бошед.